салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Лионел Месси шумораи хетрикҳои худро бо рақиби азалиаш Криштиану Роналду дар доираи бозиҳои Ла Лига баробар кард. Ин дар ҳоле аст ки шаби гузашта дастаи Барселона дар хонаи худ тими Селтаро пазируфт. Бозиро пурра каталониҳо идора мекарданд ва ба Лионел Месси даст дод ки ба задани 3 гол муяссар гардад. 1 гол пеналти ва 2 голи дигар аз зарбаи ҷаримавӣ. Феълан ҳам Роналду ва ҳам Месси дар чемпионати Испания 34 хетрикӣ доранд. Роналду мавсими дуюм аст ки дар ин чемпионат бо Месси рақобат намекунад. Саҳифаи расмии бошгоҳи каталонӣ дар Твиттер як навори кӯтоҳакак аз бозии компютерӣ гирифта мондааст ки он ҷо Месси истиқболи гол мекунад. Барои Месси гуфти устоди ман зарбаи ҷаримавӣ мисли пеналти шудааст. ҳалолаш буд. пас аз оне ки Гризман ба Барселона рафт, дар мавриди овозаҳое паҳн гардид ки гӯё Гризман ба қавли худамон бо Месси рост намегирифтааст. ҳар рӯз дар расонаҳои иттилоотӣ менавиштанд ки миёни Гризману Месси нофаҳмӣ аст ва онҳо ба якдигар тамоман ба қавли рафтуомад намекунанд. дирӯза бозӣ ки бо нафи онҳо хотима ёфту Месси 3 гол зад, саҳифаи расмии Барселона дар Твиттер аксеро гузошт ки дар утоқи либосивазкунӣ Месси бо Гризман ҳамдигарро оғӯш мегиранд. ин ғалабаи даста онҳоро оштӣ кард, агар ҳамон овозаҳо ҳақиқат дошта бошанд. намедонам ин интиқод аст ё таъриф. Гилерме гуфт ки ман тамоман иваз шудаму он бачае ки қаблан бо қалби кушоду бесирҳои нуҳуфта дар кӯчаҳои Бразилия қадам мезад дигар вуҷуд надорад. ман аз соли 2015 инҷониб шаҳрванди Русия ҳастам ва тӯли ин қадар сол хеле тағйир ёфтам. ман пештар инсони кушода будам ва баъзеҳо аз ин чиз сӯистифода мебурданд ва ман фаҳмидам ки ин ҷо чунин рафтор кардан мумкин нест. аз ин рӯ дар ин ҷо бояд кадом як баробариро риоя кард. дар Русия одамон пӯшидаанд, ба дунёи онҳо ворид шудан хеле мушкил аст. аз ин рӯ ман низ 1 сол мешавад ҳамин корро мекунам. рӯзноманигор суол медиҳад ки рус будан чӣ маъно дорад? Гилерме медонед чӣ гуфт? ин суол хеле мушкил аст. ман ба ин ҷавоб додан наметавонам. Гилерме зодаи Бразилия аст ва чанд сол мешавад дар майдонҳои сабзи Русия футбол бозӣ мекунад. Хави аут. бо чунин шиёр мухлисони дастаи Алсаад хостори истеъфои собиқ бозингари дастаи Барселона ва сармураббии феълии дастаи Алсаад шуданд. ин дар ҳоле аст ки дастаи Алсаад дар охирин бозиаш бо ҳисоби 3-0 шикаст хӯрд ва дар ҷадвали чемпионат мавқеи 4-умро ишғол сохт. Хави ки пештар дар ҳамин даста футболбозӣ ҳам кардааст, баъди итмоми карьераш сармураббӣ таъин шуд ва феълан аз нокомиҳои дастааш дидан мекунад. дидори дастаҳои футболи Ливерпул ва Манчестер Сити. ин на танҳо ҷолибтарини рақобати ҳафтаи охир, балки моҳи ноябр маҳсуб мешуд. дар ин марҳилаи мусобиқа дастаҳои якум ва дуюми ҷадвали умумии Премер-лигаи Англия байни ҳам рақобат намуданд. ин дидор аз ибтидо то ба анҷом пуршиддат сурат гирифт ва аз дақиқаҳои аввал қаҳрамони дидор на футболбозон, балки довари марказ Майкл Оливер ва ҳамтоёни ӯ гардид. Ливерпул дар як ҳуҷуми барқосо тӯбро ба дарвозаи Манчестер Сити кашиду футболбози бразилӣ Фабиньо аз масофаи дур тӯбро вориди тури дарвозаи шогирдони Пеп Гвардиола зад. бешубҳа беҳтарин зарба ва беҳтарин гол. аммо ҳолати қабл аз оғози ин ҳуҷум миёни коршиносон баҳсҳои зиёдро барпо сохт. агар каме ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ кунем, партов ҷониби Де Брюйнеро муҳофизатгари ливерпулиҳо Александр Арнолд тавассути дасташ баргардонид ва баъдан ҳуҷуми Ливерпул оғоз гардид. ба андешаи бархе аз таҳлилгарон довар мебоист ҳуҷумро боз дошта ҷониби дарвозаи Ливерпул зарбаи пеналти таъин мекард. баъди сар додани гол Манчестер Сити талоши баробар намудани ҳисобро кард, аммо дар ҷавоб боз як ҳуҷуми барқосои рақибро иҷозат дод. Робертсон кори зебоеро иҷро намуд ва Муҳаммад Салоҳ онро вориди тури дарвозаи Манчестер Сити сохт. моро зарур аст ки дар голи дуюми Ливерпул низ каме истода гузарем. боз суоле ба миён меояд ки оё ин ҷо офсайд набуд? баъзеҳо мегӯянд ки Салоҳ дар вақти партофти ҳамдастааш дар ҳолати нобозӣ қарор дошт. дар 15 дақиқаи аввали дидор якчанд суолҳои беҷавоб барои довар буд ки касе то ба ҳол посух додан натавонист. дар мавриди голи задаи ҳамлагар Садио Мане бошад, ҷои шаку шубҳае нест.
ирсоли тӯбро аз анҷоми ҷордан хендерсон ҳамлагари ливерпул тавассути зарбаи сар тӯбро вориди тури дарвозаи браво намуда ҳисобро 3-0 сохт. дар дақиқаи 78 дидор футболбозони манчестер сити низ билохира хатти дарвозаи соҳибони майдонро рахна сохтанд. бернардо силва ба кунҷи дарвозаи рақибон нишон гирифт ва иштибоҳ накард. баъди ин пирӯзӣ ливерпул 34 имтиёз ба даст овард ки ин аз манчестер сити 9 имтиёз бештар аст. сармураббии дастаи манчестер сити хосеп гвардиола баъд аз ин дидор ба назди гурӯҳи мураббиён рафта дасти онҳоро фишурду гуфт ташаккури зиёд ба шумо. бо нишон додани ангушти калонии худ майдонро тарк намуд. дар ҳамин бозӣ як ҳодисаи ҷолиби дигар рух дод. баъд аз бозӣ сармураббии ливерпул юрген клоп вориди майдон гардиду пирӯзии ҳамдастагонашро истиқбол мекард. дар ҳамин ҳолат наворбардоре ки ӯро сабт мекард ишора намуд ки мутахассиси олмонӣ ба сӯи дастгоҳи наворбардории ӯ мушт нишон диҳад. дар ҷавоб клоп медонед чӣ гуфт? чӣ ман масхарабозам? ҳамлавари португалии бошгоҳи ювентус криштиану роналдо дар бозии даври 12-уми серияи А бар муқобили тими Милан дар дақиқаи 56 ба ҳамлавар Пауло Дибала иваз карда шуд. футболбози португалӣ ҳангоми иваз шуданаш аз майдон бо сармураббии даста Маурисио Сарри дастфишорӣ накардааст. баъди ин бозӣ Криштиану Роналду норозигии худро нисбати сармураббӣ баён намудааст. тибқи хабаргузории Sky Sport Italia бозигари 34сола 20 дақиқа пеш аз анҷоми бозӣ майдонро тарк намудааст. маврид ба ёдоварист ки Маурисио Сарри дар ду бозии охир Роналдуро аз майдон иваз мекунад ки ин амал боиси рӯафтодагии ӯ мешавад. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.